салом ва дуруди бепоён донишҷӯёни азиз. Айни ҳол мо дарси 14-ро шурӯъ мекунем. Нагуфта намонам ки яъне нақшаи мо ҳамагӣ 15 дарс дар урвини элементари буд ва яъне ин дарсҳои охири ҳамин нақша мебошад. Чуноки мо ваъда кардем дар дарси 14 дар бораи замонҳои давомдор суҳбат мекунем. Яъне замони давомдор чи аст? Мисол мо дорем замони ҳозира, оянда ва гузашта дар забони тоҷикӣ. Мисоли оддӣ ҳозира, замони ҳозира, мисол ман ба мактаб меравам. Замони ҳозираи давомдор бошад агар, яъне ман ба мактаб рафта истодам. Яъне амин ҳолатро дар забони англисӣ мефаҳмонем ки чӣ гуна яъне истифода шумо хоҳед бурд. Шурӯъ мекунем яъне аз номи ҳамин чиз, яъне continuous tenses, яъне замонҳои давомдор. Хуб, яъне чуноки мо гуфтем дар забони англисӣ 4 замони асосӣ буданд. яъне замони асосӣ аслан 3 то аст, яъне як иловагии дигар доранд, замони оянда дар гузашта. Хуб, яъне тақсим мекунем ба 3. Хуб, инҷо рости намедонам чӣ гуна мебинед. яъне замони ҳозира present, so present, яъне ҳамаш дар дохили continuous, яъне мо дар бораи замони давомдор гап зада истодем. Present continuous яъне ҳозираи давомдор. So past continuous ва future continuous. Future continuous яъне инҷо аст, яъне се замон. Present continuous яъне ҳозираи давомдор, past continuous гузаштаи давомдор, future continuous яъне ояндаи давомдор. яъне замонҳои давомдор бо ёрии чӣ сохта мешаванд? Хоб, пасванди ing, яъне пас аз феъл пасванди ing илова карда мешавад. Новаста аз кадом замон аст? ing. Акнун ин чӣ маъни дорад? яъне мисол мо дар охири феъл илова мекунем ing, лекин баъд аз ҷонишин аввал мо бояд феъли тубӣ истифода барем. яъне феъли тубӣ дар замони ҳозира кадома буданд? яъне is, are ва am. is, are, am. ман инҷо ишора яъне ҷамъ кардамонам. дар замони гузашта феълҳои тубӣ кадомҳо буданд? Was, were. Бале, яъне ду дуна was. Хуб, was ва were. яъне замони оянда яъне will. дар дохили қавс бинависам хуб мешуд. яъне will ё ин ки shall. хуб, яъне илова мекунем ин. ана акнун ҳамин чизеро ки дида истодаед, айни ҳол ман мефаҳмонам ки барои чӣ яъне плюс ин ва замонҳои яъне феълҳои тубӣ истифода мебарем. яъне дар истифода бурдани замонҳои давомдор ҳатман феъли тубӣ истифода бурда мешавад. яъне чӣ хел? мисол агар шумо оддӣ карда гӯед ки мисол ман мисол ба мактаб меравам, мисол ё ки ман китоб мехарам. I buy a book. мисол ман китоб мехарам. агар шумо дар магазин бошед телефонро бардоред, мисол гӯед ман китоб харида истодаам, яъне шумо ҳамин кор, ҳамин амала айни ҳол давом дода истодаед. яъне ин мешавад ҳозираи давомдор. мо я чӣ хел месозем? яъне ҳатман феъли тубӣ истифода мебарем. яъне агар ман гӯям I am мегӯям, мисол месозем ҷумлая I am яъне китоб харида истодам. яъне buy харидан мешавад, охираш ба агар ing илова кунем, яъне давомдор мешавад, харида истодам. I am buying a book. خب I'm buying a book яъне нуқта мегузорам. яъне бубинед, яъне асосӣ, яъне I buy a book яъне ман китоб мехарам мешавад. агар мо давомдор истифода барем, бинед чӣ илова шуд, яъне як феъли тубӣ илова мешавад ва яъне охири феъл пасванди ing мегирад. I am buying a book.
дигар мисол мо чӣ гуфта метавонем мисол ман ба хона меоям мисол ёки ман ба хона омадам ёки меоям мисол дар замони ҳозир агар гӯем I come home яъне дар инҷа феъл кадом буд яъне come феъл буд home яъне хона акнун бинед яъне мо бояд чӣ кор кунем I пас аз I яъне бояд феъли to be илова кунем мисол мегӯем I am come яъне охирашда ing илова мекунем coming I am coming home яъне бинед фарқият баъзе ҳолатҳо аст яъне мо ингро пурра илова карда наметавонем яъне дар ҳамин ҳолатҳое ки охири калима ба ҳарфи охири феъл ба ҳарфи и тамом мешавад яъне ба ҳарфи ҳамин и мо дар он ҷо яъне инг илова кардана яъне инро аз байн мебарем coming I am coming home яъне ман ба хона омада истодаам яъне аллакай шумо дар роҳ ҳастед шумо омада истодаед яъне фарқиятро дидед дар замони ҳозира чӣ хел аст агар мо мисол вай истифода барем яъне мисол вай дар Москва кор карда истодааст яъне агар мо ҳам хел гӯем ки вай дар Москва кор мекунад чӣ хел бешад he works in Moscow He works in Moscow яъне вай дар Москва кор мекунад агар мо гӯем ки мисол вай дар Москва кор карда истодааст дар ин ҷо яъне he гуфтам пас мисол кадом аз ҳамин феълҳои to be дуруст меояд шумо бояд донед мисол бале is яъне he is мегӯем яъне вай мебошад яъне дар ин ҷо феъли to be isро истифода мебарем he is working яъне work плюс яъне ҷамъи ing he is working in Moscow яъне бубинед фарқиятро бубинед яъне замони ҳозираи одида чӣ хел мегуфтем яъне he works in Moscow яъне вай дар Москва кор мекунад агар мо гӯем ки мисол вай дар Москва кор карда истодааст ёки агар айни ҳол ҳам илова кунем яъне ҳозир he is яъне баъди ҷонишин is феъли to be мемонад he is working яъне баъд аз феъл бошад пасванди ing илова мекунем he is working in Moscow агар мо ҳозирам гӯем дар пасаш яъне now мемонем now He is working in Moscow now. ё ин ки агар ба мо ёки ба онҳо истифода барем яъне онҳо ҳозир мисол онҳо ҳозир футбол бозӣ карда истодаанд they яъне онҳо are яъне барои шакли ҷамъ мо феъли to be are истифода мебарем дар замони ҳозира they are playing football яъне онҳо футбол бозӣ карда истодаанд агар мо гӯем ки яъне онҳо футбол бозӣ мекунанд they play football мешавад агар гӯем онҳо карда истодаанд they are playing football яъне ба ин тарз акнун айни ҳол якду мисол барои замони гузашта меорам яъне ҳамин воқеият дар замони гузашта ҳам рух доданаш мумкин аст яъне чӣ хел мисол ман мегӯям ки ман қаҳва нӯшида истода будам ки ӯ омад яъне қаҳва нӯшида истода будам ки яъне ҳамин амала анҷом дода иста будам ин ҳам яъне давомдор аст лекин дар замони гузашта ҳамин чизам монанди ҳамин дар забони англисӣ аст айни ҳол ҳамин мефаҳмонам яъне past continuous замони гузаштаи давомдор ҳамин хел қоидаҳо меистад яъне дар замони гузашта мо кадом феъли to be истифода мебурдем is are am дигар истифода намебарем дар замони гузашта мо фақат was were истифода мебурдем яъне дар шакли танҳо was дар шакли ҷамъ were мисол чӣ хел I was a student ман донишҷӯ будам агар мо бисёрӣ бошем we were a students мо донишҷӯҳо будем яъне донишҷӯ будем бисёриро дар назар дорад айни ҳол дар бораи давомдор маълумот метиҳам яъне агар ман гӯям ки мисол вай мисоли гап
вай маҷалла хонда истода буд ё ки вай китоб хонда истода буд вақте ки мо ба берун рафтем ё ки вақте ки мо дохил шудем. хоб мисол he яъне he як нафар аст мо was истифода мебарем. He was. акун китоб хондан read мешуд ҷамъи ing яъне ing reading. He was reading a book. خب یعنی وقتی کتاب خونده ایستاده بود وقتی که ما در آمدیم when we came. خب اینجا نویسم یعنی when we came in. when we came in یعنی همین خیلی عادی در همین وقت زمانی گذشته استفاده کردن تنها کفایه است که یعنی شما همین فعل تو بی رو زمانی گذشته استفاده برید. یعنی ریدینگ همین خیلی میستد خواه حاضر باشد خواه گذشته خواه آیند یعنی فعل های تو بی تغییر یافتن. ببینید he was reading a book when we came in یعنی وقتی که ما داخل شدیم. خب در اینجا من کم نه came استفاده میبرم برای اینکه came زمانی گذشته کم است یعنی ما کم زمانی حاضره و آینده دا استفاده میبریم. از زمانی که گذشته باشد ما came میگیم. he was reading a book when we came in یعنی وای کتاب خوانده ایستاده بود وقتی که ما داخل شدیم. یا که اگر بسیاری باشند وای ها مثالی خودی وای ها به دانشگاه رفته ایستاده بودند یعنی they were going یعنی go رفتن میشد. اگر going یعنی رفته ایستاده بودند میشد یعنی زمانی دوامدار میشود. they were going to the university to the university. So university. خب مطمئن نیستم که اینجا S بود یا که C university. لیکن یعنی منطقی جمله چی شد؟ they یعنی آنها وقتی که آنها باشن زمانی گذشته ده یعنی این علاقه زیاد رو در نظر دارد یعنی از یک نفر زیاد رو. برای همین ما was نه were استفاده میبریم. they were going to the university یعنی آنها به دانشگاه رفته ایستاده بودند. یعنی فرموله همین است. وقتی که شما زمانی دوامدار استفاده بردن میخواهید حتما باید یعنی فعل های تو بی رو بعد جانشین اول جمله یعنی علاوه کنید. دیگر یعنی درباره آینده مثال میبرم یعنی زمانی آینده دوامدار یعنی در زمان آینده دوامدار چه خیلی شده میتوند. مثال شما میگید که مثال تا تو صنف 11 میشه من علاقه مثال با کدام کاری مشغول ایستاده خواهم بود. میگم که اگر این رو نفهمیدید دیگه که دیگر مثال آورده میتونم که مثال تو اومدن من مثال کتاب خوندن میگیرم یا که تو اومدن من اینجا رو کشودن میگیرم یا که تو اومدن من درها رو کشودن میگیرم. یعنی یک کار رو انجام یا بیش شما در نظر میگیرید و زمان آینده میگید. مثال عادی امی اگر بیاریم یعنی مثال تا شما اومدن من مثال درها رو کشودن میگیرم یا در رو کشودن میگیرم. یعنی شما خیلی میگید I will be opening the door when you come. یعنی ببینید جمله چی شد. I will be opening یعنی I will be opening the door when you come یعنی که من درها رو کشودن میگیرم یعنی وقتی که شما تا اومدن شما در نظر دارد وقتی که شما میبینید من درها رو کشودن میگیرم. یعنی این
такя бар замони оянда карда истода давомнокӣ ҳамон корро гуфта истодааст. Ман фикр мекунам ки ин на он қадар маъмул аст дар забони тоҷикӣ ва ҳамчунин дар забони англисӣ ҳам яъне на он қадар ин шаклро бисёр истифода мебаранд, лекин аз он ҷиҳате ки ин шакл вуҷуд дорад, барои ҳамин ҳам мо ба шумо фаҳмонда медиҳем. хуб, фикр мекунам ки ҳамин қадар чиз буд барои яъне оддӣ карда фаҳмондан дар бораи замонҳои давомдор дар забони англисӣ. хуб, ба ҳамаи шумо сарбаландӣ орзумандам. Барои нақшаҳои оянда гуфтани ҳастам, яъне як дарси дигар мо ва ин нақша ба анҷом мерасад, лекин нақшаҳои дигари мо давом доранд. ҳатман хоҳед дид ва чизе барои худ бардошт. ҳатман дар поён яъне ҳаст, дар омада он ҷо ҳам бинед, яъне сайти инстаграми мо ва вебсайти, яъне вебсайти ки мо аллакай сохта истодаем. аллакай шояд баъзе камбудиҳо дошта бошад, нопурра бошад, вале ки шумо аллакай метавонед дароед бинед баъзе ҷоҳоро, яъне забони англисиро интихоб карда дар он ҷо метавонед шумо филмҳо тамошо кунед, ё ин ки тестҳо кор кунед, ё ин ки дигар корҳое ки дар ҳамон ҷо ҳаст. хуб, боқӣ сарбаланду хонобод бошед то дарси дигар.